қисми хотимавии мо часпондани остин. Остини мо дарозиша малакачхел ки гуфта будам 70 сантиметр пора кардам. Инҷа тағ мекунем, инҷа тағ мекунем, медузем, ҳама 65 сантиметр мешад худаш. Анатаги кашаш тайёраш аз мо 27-28 барои миқа мана инҷаро чен мекунем. Аввал инҷаро чен мекунем, ина 25 тайёраш 25 мебиёд, ман 1 сантиметрашро ҳам хе медузам. аз инҷо чен мекунем таги кашашро, таги каши мо тайёраш 28, мана 28 ванаи ҳаққи дух ки бошад мана миқа сантиметр сборкада мебиёд. Сборкаш фақат ҳаминҷа ба поёни остин мана кушодиша мемонему, онро мечаспонем. мана бисёриё гап менависонанд дар комментария ки остини се чимчимак чихела ё ки фонарик ё ки лампа. манами бовар кунед ҳами остин аз остино ҳамаш қариб як хел мебиёяд. барои фонарик духтан ҳаминҷаро мисол инҷа майда ҳам ки бошад, мана майда ҳам ки бошад, мана инҷаро дароз мегиред барои серчимчимак биёд ва поёнашон ки кушода гирифта поёни инҷа ба манжет мечаспонед. хоҳ вай калта бошад, хоҳ ки вай дароз бошад. гап дар ҳамин сборка, просто сборкаш бисёр мебиёяд. ана аз они мо манам хи кам сборка мебиёяд. ин остинаш манам хе пора хе қайчи мекунем, манам хе мебурем. поёнаш ба мешавад ки резин часпонем, мешавад ки метавонед ки начаспонед. ин аз занаки калонсол ва барои ҳамин ин остинро бинед чӣ қадар кушода аст. барои ҳамин аз ин дар мо эзор набаромад аз ин материал. мана бо нуғони зебо лаби остинро таъ мекунем, инҷаро медузем ва аз ана ҳаминҷо сар карда, манам анамқадар сар карда 2 қатор строчка часпонда инро дар қат мечаспонем. дар наворҳои гузашта ҳамаш ҳаст аст чӣ хел ман таи кашро буридам ва чӣ хел остинро часпондам. барое ки бисёр видео дароз нашавад ман ҳозир инро мечаспонам ва боқимондаи вақтро барои фаҳмондане ки барои чӣ қадди курта кашол набиёяду ва чӣ хеле чӣ ба пеш калтаву пуш дароз мебиёд, ҳаминро боз дар охири навор ба шумо мефаҳмонам. унвони зебо ин лаби доман, ана дидед ин пешак мана аз ман зиёдтӣ омадаги, мана ин пуштак боз ман болои ҳам хобонда ман хе мебиёд. дидед мана пешаш дароз, пушташ калта. ана ку инро бояд ман полукруг бурам, не ки ин хел таъ намекунем. ҳозир бо инора якҷоя мекунем, ана хе кашида як ҳамаша якҷо мебиёрему. барои ки вай зиёдтия бояд ки набурем, барои ҳамин бо ҳарча якҷоя мекунем. анан хел баъд инро боз дуқадам мекунем, манам хел дуқадам мекунем. баъд аз ҳаминҷо камакак ним кулула мебурем, манам хел камакак ҳамин 3 сантиметр басай манам хел мебурем. инҷа чақа намешем, байнро чақа намешем. ва вақте ки бурдед дидед ки пушт беҳад бисёр куллаи бад омадаги, бо метавонед пуштро алоҳида камакага метавонед худашро камакаке агар ки дидед ки беҳад кулула омадагия пуштак барои дар вақти духтан камтар қинӣ мекунад лаби домана вақти духтанда метавонед ки камакак пуштакашро бо аз ҳаминҷо сар карда манам хе рост така 1 сантиметрша рост кунед. хе буридем. чӣ хел ки ман гуфтам пушт агар бисёр гирдшакли бад биёяд, барои ҳамин ана камакак пуштро ҳозир мегирам, худашро алоҳида ман хе алоҳида пеш мебиёраму камакак ҳамин байнро камакак зиёд не камакак ҳамин байнро 1 сантиметр гӯем ҳам мешам ки рост мебурам мегирам. ин барое ки пушташ дарозӣ накунад. пушт бояд аз пеш фарқият кунад. вақти буриданда мана шумо бибинед ки як хелай, не ки ин як хел нестай. вақте ки аз китфаш ки бардоштем мана инҷа калтагӣ мекунад, инаш дароз мебиёду, инаш калта. ҳатман дар вақти буридан вақте ки таги доманро медузед аввал як бор аз назар гузаронед ки ҳатман ан пешаш дароз бошад. дароз ки бошад пешу пуш калтагӣ намекунад. мана лаби доманро духтам,
ана хел шуд, нигоҳ кунед. вақте ки аз китф қапида болои ҳам хондам дар рӯи замин, ана хел 1 сантиметр, қариб 2 сантиметр, инаш аз инаш ана пуштакаша билен калта мода, ини пешаш дароз, ҳама вақт бояд ана хел дарозтар бояд биёяд. тарзи остин часпониашро хай нишон додам. Остини оддӣ, манам хел остинои кушоти кампирӣ. мана нахе таи кашашро 28 буридаму остинро часпондам. тарзи плечик часпониям дар наворҳоям ҳаст. духти плечик, манахе плечикро байнашро меёбем, кирда тоғри карда, манахе аз нимаш медузем, ним қапида, манахе аз нимаш медузем, ҳама 1 сантиметр инҷа ҷо мемонем, истар ки монем, бо ҳаминҷам 1 сантиметр, 1 набидед зиёдтар. То нукаша надузе, ҳама вақт то нимаша дузе. ба ҳамин куртаи сабзи мо хотима ёфт духташ, бо нувои зебо. чизеро нафаҳмидед, боз дар комментариҳо ба ман нависонед.